дар маросими видо бо Марат Орифов ҳунарманди маъруфи тоҷик даҳҳо тан аз фарҳангиёну мақомот дар ҳавлии манзили наваш дар шаҳри Душанбе ҳузур доштанд. аз ӯ ба сифати нобиғае дар ҳунари синамои тоҷик ном бурданд. имрӯз мо рӯдакӣ аз нав бори дигар мегузронем. бузургтарин ҳунарпеша, санъаткор, бузургтарин шахсият ки аз давраи ҷавонишон бо ҳамин кор банд буданд, аз кӯдакишон ҳатто ки дар бағали модаршон пусти саҳна меистоданд, бозии модарам медиданд. Марат Орифов ба саҳнаи синамо ба сифати коргардон ворид шуд ва аммо ҳамчун ҳунарпеша дар филми Ибни Синои коргардон Комили Ҳурматов нақши аввалини худро иҷро кардааст. шурӯъ карда аз он филм ва баъдтар соли 1959 вақте ки нақши устод Рӯдакиро дар филми қисмати шоирӣ Борис Алексеевич Кимиагаров иҷро кардам, ифтихор ва эътибори синамои миллии мора ба мо, ба синамогарон ва ба фарҳанги мо тӯҳфа карданд, эҳдо карданд. бо нақши рӯдакӣ Марат Орифов дар ҷашнвораи байналмилалии филмҳои Қоҳира соҳиби ҷоизаи беҳтарин бозигари нақши мард шуд. ба қавли синамогарон ба дунболи ин пирӯзии Марат Орифов эътимод ва эътибор ба синамои тоҷик тақдим шуд. Марат аввалин актерҳои касбии Марат ҳамун соли 1956 ки дохил шуд Тошканба, як тоҷики бузург, режиссёри бузург Комили Ҳурматов дар филми Абу Али Ибни Сино дар нақши асосӣ, вале Марат 18-19 сола буд, Марат Орифов нақши Абу Али Ибни Сино бозӣ кард. ҳамкорон ва ҳунармандон ҳунари Марат Орифовро дар тозагии андеша ва тағйири ҳарлаҳзаинаи он барои ҷалби тамошогар таъкид мекунанд. ҳамин ҳунараш ӯро ба феҳристи ҳунармандони хоси синамо ворид кардааст. албатта умри одамӣ як муддате ҳаст ва мегзарад одам, аммо ба чӣ корҳо кард, чӣ гуна, чӣ гуфт не, чӣ андеша кард не, чӣ кор кард, амалан чӣ кор кард, аз худаш чӣ монд, ҳамин қашиз мемонад. ана аз устоди акнун шодравон Марат Орифов ҳамин шоҳкориҳош барои халқи тоҷик, барои таърихи фарҳанги тоҷик солҳои сол садсолаҳо мемонад. ӯ дафъаи ахир дар филми Муаллими коргардон Носир Саидов нақш иҷро кард. орзу дошт ки рӯзе дар нақши хаём дар пардаи синамо ҳам падид ояд. Марат Орифов дар зиндагии хонаводагӣ низ хос буд. Геновайте Орифова, ҳамсари ҳунарпеша ки то охир дар канори шавҳари бемораш буд, гуфт азизтарин шахси ӯ аз ин ҷаҳон рафт. ман одами хонагӣ будам, ӯ одами ҷамъиятӣ буд. ӯ машғулиятҳои худро дошт, ман дӯстони худро доштам. мо бо ҳамдигар халал намерасондем. баъди гирифторӣ ба сактаи мағзӣ Марат Орифов чанд соли ахир бемори бистарӣ буд. дӯстонаш мегӯянд аз ӯ хонаводааш муроқибати хуб мекард, вале шоми 29 октябр маризияш хуруҷ кард ва ӯ даргузашт. Марат Орифовро зуҳри 30 октябр дар оромгоҳи Лучоби Душанбе дар паҳлӯи гӯри модараш ба хок супурданд.